آیا اگر شخص پیامبر صلی الله علیه و سلم را صدا کند و یا به پیامبر صلی الله علیه و سلم درود بفرستد پیامبر صلی الله علیه و سلم در قبر مبارک میشنوند زیرا در روایت چنین آمده است که هر کس کنار قبرم بر من درود بفرستد میشنوم این حدیث صحیح است یا ضعیف و یا موضوع جواب اصل و اساس این است که مردگان صدای زندگان را نمیشنوند алло субҳонаҳ ва таола мефармояд ва ҳаргиз мурдагону зиндагон яксон нестанд аллоҳ таоло паёми худро ба гӯши ҳар касе бихоҳад мерасонад ва ту наметавони сухани худро ба гӯши онон ки дар гур хуфтаанд бирасонӣ сиоиояд ҳеҷ далеле дар қуръон ва суннат вуҷуд надорад ва собит кунад ки паомбар соли л ли всам садо ва нидои инсонҳоро ба унвони як намуди хос бишнаванд балки дар аҳодис ин масъала аз паонбар с вс собит аст ки ҳар шахсе аз ҳар куҷо чӣ дур ва чи наздик ба паомбар с в дуруд бифиристад он дуруд ба паёмбар с в расонда мешавад алиибни ҳусейн ибни алӣ ри анҳум шахсеро дид ки аз даричае ки дар он ҷо қабри пайомбар соли л л васалам аст меравад ва дар он ҷо даст ба дуо баланд мекунад алӣ ӯро наҳй кард ва гуфт оё барои шумо ҳадисеро бозгӯ накунам ки падарам аз бобоям шунидааст ки эшон фармуданд қабри маро идгоҳ ва ҷойи ҷамъ шудан қарор надиҳед ва хонаҳоятонро ба қабристон табдил накунед ва бар ман дуруд бифиристед зеро дурудатонро ба ман мерасонанд аз дидгоҳи муҳаққиқон ва уламо ин ҳадис заиф ва бофта аст аммо ҳадиси ҳар кас ба ман салом бифиристад ало таол руҳамро ба ҷасадам бармегардонад то ҷавоби саломи ӯро бидиҳам ҳадис бо ривояти абу довуд ин ҳадис чанд тафсир дорад якум дар ин ҳадис ба ошкор баён нашудааст ки паомбар сои всаам ба таври мустақим саломи шахси мусалмонро мешунаванд балки эҳтимол меравад ки фариштагон саломи мусалмонро ба паонбар со л всам бирасонад ва эшон ҷавоб диҳанд дуввум ҳатто агар фарз кунем ки паомбар с ал всаам саломи шахси мусалмонро мешунаванд лозими он нест ки дуо ва нидои ӯро ҳам бишнаванд